11 октябри соли 1929 вокзали роҳи оҳани шаҳри Душанбе мардуми зиёде мунтазири омадани аввалин паравоз буданд ва ҳамин тавр дар ҳамин сана аввалин паравоз вориди Душанбе гардид. Камсамолон, Кузин, Дизулин, Шевич омадани аввалин қатораро дар ҳамин сана ба навор гирифтанд. ҳамин тавр 16 октябр баъд аз ҷаласаи таъсиси ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон филми аввалин қатора пешниҳоди тамошобинон карда шуд ва ҳамин тавр ин филм ба таърихи синамои тоҷик асос гузошт. Когда резкий такой свисток, что приближается поезд мчит на всех парах, в это время толпа замерла. И я, знаете, я почувствовал даже биение своего сердца, услышал биение своего сердца. Так стало тихо. И когда поезд подошел по нему, то как будто бы взрыв какой-то, вот, людской волны, которые все с таким восторгом. Тут были крики и «Ура!», и какие-то другие. И все это произошло невероятно интересно. Поезд ми омад ба сӯи ҳамон экран, мардум тарсида гоҳ ин хел худашона канор мегирифтанд, барое ки онҳо одат накарда буданд ки масалан кино ҳамин хел чӣ дорад, хусусияти иллюзия дорад, яъне тасаввури ғайри чашм дошт. мардум воқеан ҳис карданд ки ба остони як давраи нав қадам гузоштанд ва то ин вақт умуман намедонистанд ки хуб дунёи шояд аксарият мардум намедонистанд, медонистанд албатта ки дунёи дигар ҳам вуҷуд дорад, вале ба чашми худ надида буданд. синамо инсонҳоро ба ҳамдигар хеле наздик кард, марзҳоро аз байн бурд. синамо хуб аврупоро рӯбарӯи ғарбу рӯбарӯи шарқ овард, шарқро ба унҷа бурд ва кишвари моро дар ҳамун давра муаррифӣ кард. дар назди комиссарияти халқии маорифи ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон лабораторияи кино амал мекард, вале новобаста аз ин рушди синамои миллӣ дар солҳои аввали таъсисёбӣ на он қадар назаррас буд. 18 майи соли 1930 трести филм истеҳсолкунандаи Тоҷикино ё ба истилоҳи дигар киностудияи миллӣ таъсис ёфт. он замон синамогарон барои филмофарӣ гоҳ пиёда, гоҳ бо хару шутур ва гоҳ асп ва гоҳе агар омад кунад бо мошинҳои тасодуфӣ ба мавзеъҳои филмбардорӣ мерафтанд. ҳамин тавр вақте ки Душанбе пойтахти Тоҷикистон эълон шуд, ба ин макони нообод аз мавзеъҳои дурдасти тоҷикнишини Осиёи Миёна мутахассисон меомаданд. Комил Ёрматов соли 1931 ба Душанбе омад. ӯ то ин вақт дар Узбек Гост кино фаъолият намуда, таҷрибаи корӣ гирифта буд. ҳуқуқи бошараф аввалин филми ӯ дар Тоҷикино буд ки соли 1932 рӯи кор омадааст. Вале аввалин филми ҳунарии ӯ Муҳоҷир ном дорад, ки соли 1934 таҳия намудааст. филми асилу филме ки барандаи хусусияти миллидоштаи кинои тоҷика ҳамун Муҳоҷир филмашон соли 33 буд доир кард ва ина дар махсус дар аллакай студияе ки бо номи Тоҷик кино барқарор шуд, дар ҳамунҷа дар базаи ҳамун филм сохта шуд. ва бояд гӯям ки масалан дар муқоиса бо он филмҳои тарғибии устод ин филм бартарият дошт аз он ҷиҳат ки устод исбот карданд, Комил Ёрматов исбот карданд ки дар кино ҳам ҳуввияти миллӣ, расму оин, сару либос, хурду хӯроку масалан хесту нишини ҳамин қаҳрамоно метавонад миллӣ бошад ва ҳамин чиза дар филм хеле барҷаста тасвир карданд. дар филми Муҳоҷир нақши асосиро ки Комил ном дорад худи Комил Ёрматов ва нақши асосии занонаро аввалин ҳунарпешаи кинои тоҷик
софия туйбоева бозӣ кардааст. баъдан комил ёрматов бо сабабҳои носоз шудани муносибатҳояш бо маъмурияти тоҷикино маҷбур шуд ки душанбе ва умуман тоҷикистони азизашро тарк кунад. ҳамин тавр бо рафтани комил ёрматов як муддат дар тоҷикистон филмҳои бадеӣ бардошта нашуд. бештар филмҳои мустанад меофариданд, зеро коргардони ҳирфаӣ дар самти филмҳои бадеӣ дар тоҷикистон набуд. дар ин миён ҷанг сар шуд. техника ва хусусан автомобилҳои боркаши студияи тоҷикиноро ба фронт фиристоданд. ҳамин солҳои фоҷианок киностудияи сталинобод якҷоя бо студияи союз детфилм ду филми ҷолибро ба вуҷуд овард. яке филми ҳунарӣ буда фарзанди тоҷикистон ном дошт, дигаре киноконсерти тоҷикӣ. яке аз филмҳои ҷолибе ки баъди ҷанг дар киностудияи душанбе тавлид шуд, филми мустанади коргардони ҷавон Борис Кимягаров буд, ки тоҷикистон ном дошт. дар Венеция ҷоизаи биринҷӣ гирифт. ин аввалин дастоварди синамои тоҷик дар гирифтани ҷоизаҳои байналмилалӣ буд. аз нимаи дуюми солҳои 50-ум марҳалаи дигари рушди синамои тоҷик оғоз меёбад. дар баробари филмҳои мустанад дар тоҷикфилм инчунин офаридани филмҳои достонӣ низ фароҳам оварда шуд. Борис Кимёгаров яке аз аввалинҳое буд, ки ба ин кор даст зад ва филми Дохундаро таҳия намуд. من یتیم و بیخانم. اینجا چه کار میکنی؟ در اینجا تو را میجستم. бисёр зебо ва арзанда барои ҳамун сатҳи ҳамун давра филм гирифт ва мардум дар 8 март буд ё ки кудом як кинотеатр, аслан ман 8 марта хондам, филм намоиш дода шуд, филми Дохунда. унҷо мардум митинг кардаву шоърҳо бардоштаву бо ифтихору бо як хурсандии зиёд филма пешвоз гирифтанд ва баррасӣ шуд филм. баъдан филмҳои вазифаи баланд ва қисмати шоирро офарид, ки ин филмҳо низ сару садои зиёд ба бор оварданд. филмҳои Парчами оҳангар, Ҳасани Аробакаш низ бозгӯи таърихи миллати тоҷик буданд. арӯзшаванда ҳаст, ишқ бародар ишқ аст, зиндагиро дигар карда лозим. қисмати шоир вақте ки устод ба навор гирифтанд, ана дар Қоҳира вай мукофоти аввала соҳиб шуд. мукофоти тиллои уқоби тилло гирифтанд ва ҳам актёро Марат Орифов ва Дилбар Қосимова нақшҳои занонаву мардонара бозӣ карданд. ҳар душонам мукофот гирифтанд, ҷоизаи беҳтарин нақши занонаву беҳтарин нақши мардонара гирифтанд. барои филми Ҳасани Аробакаш даъват кард Борис Алексеевич Кимягаров. ман аввалин бор аз наздик он кас шинос шудам. як сиёсат доштанд, як ҷавонмарди бисёр зебо, донишманд, хиратманд. вақте ки дар нақш аллакай мо ба навор моя мегирифтанд, муносибати ин режиссёр нисбати ҳунарманд, на танҳо ман, умуман ҳунарманд ин қадар зиёд буд. барои вай мегуфт ки якум шароит барои ҳунарманд тайёр карда шавад, аз ҷониби ҳама аз як пиёла чой сар карда, барои ин ки маҳсулоти асосия ҳунарманд метиҳад. чандин филмҳое буданд ки тоҷикфилм сохт, дар бозорҳои умуми ҷаҳонии филм ба намоиш гузошта шуданд. миллионҳо нафар ӯ филмҳоро диданд. масалан аз сохтаҳои Борис Алексеевич Кимягаров, Тоир Собиров ва шахсиятҳои дигар. мо ин ду нафара ҳамчун улгӯ мегӯем, номашонро мегирем, вале ино кишвари моро муаррифӣ карданд. акнун ҳунармандони театр бо нақш офаридан дар филмҳои бадеӣ шӯҳрати садчанд ба даст меоварданд. яъне аз маҳдудаи саҳнаи театр ба майдони кино роҳ ёфтанд ва ҳатто берун аз марз низ муаррифӣ шуданд. баъде ки масалан Муҳаммадҷон Қосимов ё Ато Муҳаммадҷонов ба синамо омаданд, оно маъруф шуданд. имкониятҳои театр нисбат ба синамо хеле танг аст, хеле бо имкониятҳо, барое ки синамо як ҳунари чӣ мегӯян ки дастаҷамъӣ аст. дар унҷа ҳамаи бахшҳои дигари ҳунар аст, дар унҷа мусиқӣ аст, дар унҷа сухан аст,
дар оҷа намедонам чизҳои тасвирӣ аст. ин синемо имкониятҳоро дод ва ба ин васила ин шахсиятҳои мо чеҳраи инҳоро боз кард, кушод ва муаррифӣ кард ба дунё. вақте ки ман барои нақш офаридан аллакай тасдиқ шудам ва бояд ки исфара баравам, лекин ҳамон солҳо дар тамоми барномаи театр банд будам, нақшҳои асосӣ ба он вақто дублёр надоштам ман ва ба зур ба як азоб ба ман иҷозат додан ки ман яъне ки исфара рафта дар ҳамин филм иштирок кунам. лаҳзаи ҳамин хеле театр ба нақшаи театра мемондан ки масалан соати 6 пагоӣ ман парвоз карда исфара мерафтам, рӯзи дарознавор ба иштирок карда, бегоҳ бояд 6 ё ки 5:30 ман аллакай ҳавопаймо кати расида биёяму аз ҳамон аэропорт такси ба савор шуда давида театр меомадаму аллакай ҳамин хел саҳна мебаромадам. мегӯянд ки муваффақияти Борис Кимягаров дар филмҳои Рустам ва Сӯроб, Достони Рустам, Достони Сиявуш, Парчами Оҳангар ки аз рӯи шоҳномаи Безаволи Абулқосим Фирдавсӣ таҳия шуданд, бештар дида мешавад. мегӯянд ки ҳоло ҳам дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм либосҳои қаҳрамонҳои ҳамин филмҳо нигоҳ дошта мешаванд. дӯстони азиз, ин ҳамон пӯстинҳое ки дар филми Рустаму Сӯроб истифода мешуд ва дар фикр мекунам дар нақшҳои оммавӣ ва фикр мекунам тарзи пӯшиданаш ростӣ намедонам бояд инро чӣ гуна дар китф гузорӣ. як бор таҷриба мекунем. агар хато накунам ҳамин тавр. дуруст? ана ин бошад пироҳани нақши Гурдофарид аст. ман аз тариқи ҳамин пироҳан ӯ хеле зебо, моҳирона ва чолукона аспдозӣ кардааст ва бояд бигӯям ки тарҳи ҳамин либос дар замони мо низ мӯд аст, роиҷ аст, ба ғайр аз оҳанаш. ин ҳама либосҳо нигоҳбинӣ махсусро талаб мекунанд. дар ин росто сифати духташон низ хеле олист, зеро то ҳол на ранги ваз карданду на осеб дидаанд. мегӯянд ки дар филми Рустам ва Сӯҳроб дар умум 3000 либос истифода шудааст ва қисмати зиёди ҳамин либосҳо дар ҳамин толор дар қисмати болоӣ нигаҳдорӣ мешавад ва ҳар нафаре ки вориди ин толор мегардад албатта бо ҳамин либосҳои зебову ғайриоддӣ рӯбаро мешавад. дар ин ҷо анқариб аз тамоми филмҳое ки дар Тоҷикистон сабт шуданд либосҳо нигоҳ дошта мешаванд. сар карда аз филми Парчами Оҳангар то ба филмҳои истеҳсоли ин давра ки ҳар яке бозгӯи таърихи синамои тоҷик ҳастанд. фурқат, анами қисмат барои ман хеле писанд уфтод. дар ҳамин ҷо пироҳанҳое ҳастанд ки мо дар аксҳо мебинем аз давраҳои ҷавонӣ, масалан аз донишҷӯи модарам дар аксҳо. Масалан анами куртаи Шоҳин ман мебинам дар акси модарам. ман ҳамин гуна гиребонҳо доштанд ва ҳамин гуна гиребон ҳозир муд шудааст ва як матои хеле маъруф аст ки ман гумон мекунам ки дар ҳамон давраҳо ҳамаи бонувон доштанд ва касоне ки аз ҳамон давра ҳастанд ҳамон хотираҳояшонро ба ёд меоранд. ва номи ҳамин мато медонӣ чи аст? Не, намедонам. Ширу шакар. хелам ҷолиб. ва дар ин қисмат бошад либосҳои мардона, ҷомаҳои мардона ва медонӣ ана ҳамин ҷомаҳо инро ҷомаи беқасаб мегӯянд, то дар сандуқи модари ман нигоҳ дошта мешавад ва фикр мекунам ки инҷо на танҳо як толоре аст ки масалан
برای سینماگران جالب است، بلکه فکر میکنم برای جامعه شناسان نیز جالب است، چون لباسهایی است که از دوره ابتدایی چگونه به بر میکردن. مثلا در فیلم رستم و سهراب و تا امروز بله واقعا هم جالب است. و من گمان نکنم فرقت که همه ما رو به گذشته میبرد، به گذشته نه چندان دورمون، حتی مثلا دوره های کودکی که بعضی لباس های رو در سالهای بله در خاطرمون هست همین لباس ها. همچنین برای رشد سینمای ملی تاجیک سهم هنرپیشه ممتاز، کارگردان موفق، هنرپیشه خلقی جمهوری شوروی سوسیالیستی تاجیکستان طاهر صابیروف خیلی زیاد است. او را ما همچون هنرمند ممتاز در فیلم‌های راه داغ خونده، من با دختر وا خوردم، باز یک شب دیگر، شهرزاد و چندین فیلم‌های دیگر خوب می‌شناسیم. مهارت خوبی کارگردانی او در فیلم‌های وقتی زنگیری پسر، مرگ سودخور، شاه صنم و غریب، خیانت، زن از راه دور، اشک و شمشیر، من با دختر وا خوردم و امثال اینها پدید آمده است. باید گفت که یک قسم اساسی فیلمی باز یک شب دیگر شهرزاد در تالار مخصوص تاجیک فیلم به نوار گرفته شده است که این صحنه تا حال پابرجاست و تاریخ زنده سینمای تاجیک است. در همینجا شاه می نشست، همینجا مرا به تن داشت. در این قسمت رکویزیت فیلم ها نگهداری می شود. در حقیقت اینجا آثارخانه را می ماند که اشیا و دستگاه های دوره های گوناگون زندگی انسان ها را پیدا کردن ممکن است. این همه تا حال برای نواربرداری فیلم ها استفاده می شوند. رفتیم. اینجا اتاق نگهداری همون اشیاهایی است که در فیلم ها استفاده شدن. مثلا همین اشیایی که در دست من است. میگویند که برای آفریدن فیلم باری اساسی برداشت کارگردان است. موفقیت و دستاورد و یا اینکه ناکامی فیلم هم از نتیجه زحمت کارگردان دیده می شود. در میدان سینما تنها شخصی با جرأتی که تمام مسئولیت را به دوش گرفته می تواند، این هم کارگردان است. режиссер оператора кор мефармояд, режиссер нависандара драматурга кор мефармояд, режиссер композитора кор мефармояд, режиссер актера кор мефармояд. ҳама чиз омада дар сари режиссер мезанад. филм хуб шавад, қан шаб зана режиссер. ҳамроҳи кадом коргардоне ки кор накарда бошам, як дунёи дигар аст. яъне як фазои тамоман дигар аст. фазои эҷодӣ аст, фазои эҷодиёт аст. яъне тамоман як зиндагии дигар дорад. зиндагии дигар ба кадом маъно? шояд нафароне ки бубинанд суол кунанд. яъне ворид мешавӣ ба нақшат ва баъдан инқадар бо азобу машаққат он нақша намедонам ки баъд зиндагии як шахси бегона намедонам ки баъд масалан то на пешкаши тамошобин карда метавонӣ ё не. ина тамошобин бояд ки баҳогузорӣ кунад. در فیلم های بدینه که سالهای 60 و 70 قرن گذشته برداشته شد، به واسطه زیبایی و آبادی شهر دوشنبه را دیدن ممکن است. در این راستا تجربه تاجیک فیلم به دیگر استودیوهای فیلم آفرینی دنیا انتقال می‌یافتند. در تاجیک فیلم یک کارهای انجام کارهای چی میگن پژوهشی در ساحه ثبت آواز کرده میشد که همچون تجربه به دیگر استودیوهای شوروی اون پهن گردید. مثلا ثبت 6 خطه در یک نوار مگنیتی
ин кашфи синамогарои тоҷикистон аст ва дар тоҷикфилми кашф шуда ва ба тамоми дигар студиоҳои дигар пахш шуда. солҳои 80 ва 90 бошад, дар синамои тоҷик табаддулоти ҳам миқдориву ҳам сифатӣ ба миён омад. Ҳам дар филмҳои мустанад ва ҳам ҳунарӣ ҷустуҷӯи сабку усул ва мавзӯъҳои ҷолиби ғайриташвиқӣ, ки кулли синамои он давраи шӯравиро фаро гирифта буд, мушоҳида мешавад. инҷо каме сайри таърих ҳам кардем. Аз дастоварду комёбиҳои як давраи синамои тоҷик гуфтем. Аз чеҳраҳое гуфтем, ки дар рушд ва таърихи синамои тоҷик нақши бориз доштанд. Биёед ба давраи истиқлолият мурур мекунем. Дар ин давра синамои тоҷик шакл иваз кард. Акнун насли нави синамогарон ба майдон омаданд. Ҳарчанд ки вазъиятҳои ногувори ба амал омада дар кишвар рушди синамои тоҷикро якчанд муддат дар таваққуф гузошт, вале ба ин нигоҳ накарда филмофарон кӯшиш мекарданд то ин самти хомӯш гардида боз аз нав эҳё гардад. Дар солҳои оғози истиқлолият филмҳои хуб низ рӯи кор омаданд, ки акнун ормонҳои миллии синамогаронро баён мекарданд ва рӯҳияи сулҳхоҳӣ низ доштанд. филмҳои баландмақоми коргардонҳои тоҷик дар мисоли «Qosh ба qosh» соли 1993 ва «Падари маҳтобӣ» Бахтиёр Худойназаров дар соли 1999, «Парвози занбур», «Фариштаи китфи рости» Ҷамшед Усмонов ва чандин филмҳои дигарро номбар кардан мумкин аст, ки дар фестивалҳои байналмилалӣ соҳиби ҷоизаҳои намоён низ гардидаанд. У нас были разные трудности. Несмотря ни на что, таджикское кино все-таки оно продолжает развиваться. И таджикский кинематограф, вот предметом нашей гордости может быть то, что далеко не каждая страна в мире, и даже многие очень успешные страны не имеют собственного кинематографа, а тем более такой богатой истории, которая у нас за плечами. Это дает нам как бы силы и энергию для того, чтобы продолжать работать дальше. дар даврони соҳиби суғоли чораҳои қатъӣ андешида шуданд ва ҳамин тавр зина ба зина барномаҳои давлатӣ ба хотири рушди кинои тоҷик таҳияву амалӣ шуданд. Ин барномаҳо тавонистанд, ки ба тавлиди филмҳои нав асос гузоранд. Дар мисоли филмҳои «Муҷассамаи ишқ», «Овора», «Тақвими интизорӣ», «Хушбахтӣ», «Синамои муҳаррикро метавон ёдовар шуд». аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон санадҳои муҳим, яъне барномаҳои рушди кинои ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2009, 2005, 2009, 2011, 2015, баъд барномаи сеюм соли 2018-2022 қабул шуд, ки барои рушду пешрафти синамои миллӣ бисёр заминаи мусоид фароҳам овард. дар пойтахти тоҷикистон ҳар ду сол кинофестивали байналмилалии дидор баргузор мегардад. Кинематографистони тоҷик дар кинофестивалҳои байналмилалии кишварҳои мухталиф иштирок карда соҳиби ҷоизаҳо мегарданд. филми «Муаллим» соли 2014 дар таҳияи коргардон Носир Саидов ба зумраи дастовардҳои киностудияи Тоҷик филм дохил мешавад. яке аз дастовардҳои замони соҳиби истиқлолӣ ин филми «Қиёми рӯзи» Носир Саидов мебошад. ҳамчунин коргардонҳои ҷавон низ дар ин самт саҳми зиёд доранд. филмҳои «Сафари ҳавоӣ» аз Далер Раҳматов, «Хоби ҳамдуна» ва «Сафи домодҳои Румишу Азимов», «Такси» ва «Бачаи обии» Файзуллои Файз, «Автобуси» Абдулҳай Зокиров аз умраи ҳаминҳо ба ҳисоб мераванд ва чандин ҷавонҳои дигар дар ин самт талош намуда истоданд. синамои даврони истиқлол ман гумон мекунам дар роҳи ҷустуҷӯ аст. дар роҳи ҷустуҷӯ аст ва дар роҳи шаклгирии сабку равияҳое ки созгори ин даврони истиқлолият аст, дар ин раванд аст. ин ҷои масалан ин нишондиҳандаи ӯ нест, ки мо синамои миллимона паст мекунем ё ки танқид мекунем. На, синамои мо воқеан дар ҳоли ҷустуҷӯ аст ва ин раванди процесси бисёр хуб аст. вақте ки ҷавонои мо ба воситаи филмҳошон, чӣ филмҳои кӯтоҳ, чӣ филмҳои пурраметражи достонии баландшон мехоҳанд як чизи нави бигӯянд ва ин раванди ҷустуҷӯ як зинаи нави истиқлолёбии синамогарони тоҷик аст, як давраи нави истиқлолёбӣ аст. ман гумон мекунам, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис додани муассисаи давлатии Тоҷикфилм ҳам як иқдоми бисёр хуб аст, ки ба синамо як статус,
як бале мавқеъ ё ки як намедонам ҷойгоҳи вижа додааст ки хуб равияҳои худша муайян кунад, аз назари ҳирфаӣ худша такмил диҳад, шаклову намудҳои гуногуни синаморо таҷруба кунад. Аз ин лиҳоз хеле хеле муҳим аст. Бозам ба мо синамогарон вобаста аст ки мо чӣ гуна ин имконията истифода мекунем. Филме ки мо ба навор бояд гирем аз муассисаи давлати Тоҷикфилм охирин Саиди Саёд ном дорад. Ин тааллуқ дорад ба қалами шодравон Аброр Зоҳир, аз рӯи романи Аброр Зоҳир охирин Саиди Саёд. ва мавзеи филмро мо интихоб кардем дар бешаи палангони вилояти Хатлон ва мо ҳамроҳи наворбардор таҳиягар, ҳамроҳи рассом таҳиягар сафар доштем чанд рӯз пеш ба вилояти Хатлон, ба бешаи палангон ва бисёр як мавзеи хубе аз як гӯшаи бештосои диёрамон пайдо кардем ки ман бовар дорам ки барои бинанда бисёр мақбул меояд, чун бинандаи мо ман бовар дорам ки на ҳама тоҷикистониён он мавзеро дидаанд ва ман бори аввал худам дидам он мавзеро, шунида будам, рафтам бо чашми сар дидам ва бисёр писандам омад ва мо интихоб кардем мавзеи ба наворгирии филмамонро ва мо бояд ки дар он мавзе ду хона созем. Як хонаи табиб, пиру кампиле ки табибанд дар он дохили ҷангал ба ҷамъоварии гиёҳҳо машғуланд ва хонаи Саёде ки қаҳрамони филми мо аст. У нас есть свой киноязык все-таки, потому что таджикские фильмы не спутать ни с какими другими. То есть это, например, потому что кинематограф, он имеет корни, он именно в нашей культуре. Да, и это влияет, и поэзия, например, музыка очень сильно влияет на наш кинематограф. Я вот был недавно в Кыргызстане и в Узбекистане, вот на Узбекфильме мы делали маленький кастинг, ну, мы посмотрели несколько актеров, потом на следующий день мы вернулись на Узбекфильм, и начальник вот этого, начальника актерского вот этого отдела говорит, что ой, Даляракат, здесь вчера один человек прибежал, был, помните, фильм «Джураходник из Минархара», был Кучкар, один актер, Абдураим Абдувахобов, по-моему, к сожалению, он ушел из жизни. Он, оказывается, прибежал, сказал, что таджики здесь были, почему меня не позвали? Представьте, вот такое желание у наших соседей сотрудничать вместе. И я думаю, что делая совместные картины, привлекая специалистов из наших соседних государств, мы сможем намного повысить планку наших картин. ما حس میکنم که در گرد اطرافمون مخصوصا مؤسسه دولتی توجیکفیلم وقتای اخیر خیلی مثلا فعال هست، چنونی که شما امروز در مؤسسه توجیکفیلم قرار دارید و دیدید که علاقه چند گروه در گرفتن فیلم نوبتی داوطلب دارن، آمادگی ها میبینن و این چیزها برای ما البته یک پیام امیدبخش است. ما امید میکنیم که همین چند گروه هایی که حاضر فیلم نوبتیشون رو میخوان شروع بکنن در مؤسسه دولتی توجیکفیلم با دستگیری رهبریت مؤسسه دولتی توجیکفیلم ما امید میکنیم که فضا امید دارم که فضا روز به روز فضای سینمای تاجیکستان بهتر و خوبتر هست برای ما جوانان. Появилось очень много молодых людей, имена которых вы вскоре, я думаю, услышите, которые имеют очень большой потенциал, и я думаю, что вот они будут флагманом таджикского кинематографа, тем более сейчас в Авгике тоже учатся несколько таджикских ребят, ребята из Таджикистана. И все-таки, несмотря ни на что, я думаю, что у нашего кинематографа есть будущее, да. Баъди истиқлолият бинед ки ин қадар филмои хуб, яъне Ойнаи беҷило, филми Муаллим, Гунҷишки сафед, филми Марги бегуноҳ, қиёми рӯз, масалан ин филмое ки берун аз давлатамон соҳиби ҷоиза гаштанд, якчанд ҳамин филмое ки ман номбардорӣ кардам. бовар аст ки боз ҳам синамои тоҷик рушд мекунад ва ҳувияту фарҳангу дастовардҳои миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам зиёдтар муаррифӣ месозад.